One story. дарси чорум. шахси ба худо тааллуқ дошта ва шахси ба ҷаҳон тааллуқ дошта. қавми худо ки ба сурати худо офарида шуда буданд, бо сабаби гуноҳ аз малакути худо боғи адан ронда шуданд. онҳо ҳамчун қавми худо, фарзандон ва бандагони худо бояд бо итоат дар ҷойгоҳи муносибати бешарм мемонданд. аммо ҷойгоҳеро интихоб карданд ки барои хӯрок хуб, назаррабо ва дилпазири донишафзо буд. аз ҳамин интихоб роҳи зиндагии гунаҳкорон оғоз ёфт ва ин роҳ бо меваҳои шаҳвати ба ин ҷаҳон тааллуқ дошта пур хоҳад гардид. китоби муқаддас мегӯяд: ҷаҳонро дӯст надоред, на он чиро ки дар ҷаҳон аст. касе ки ҷаҳонро дӯст медорад, дар вай муҳаббати падар нест. зеро ҳар чӣ дар ҷаҳон аст, шаҳвати ҷисм, ҳаваси чашмон ва ғурури зиндагонӣ аз падар нест, балки аз ин ҷаҳон аст. худо ба онҳое ки қавми худо ҳастанд, вале дар ин ҷаҳон зиндагӣ карда, аз пайи чизҳои ин ҷаҳон мераванд, аҳд дод. азбаски тавассути одаму ҳаво маълум гардид, ки аҳди дутарафа имконнопазир аст, минбаъд ин аҳд ба аҳди яктарафа, яъне аҳди файз идома меёбад. ин аҳд аз аҳди насли зан оғоз мешавад, ки пас аз афтидан ба одаму ҳаво дода шуд. масеҳ ки ҳамчун насли зан меояд, шайтонро мағлуб карда бар ӯ ғалаба хоҳад кард. сипас ин аҳд ба аҳди рангинкамон идома меёбад, ки ба нӯҳ ва насли ӯ бо нишонаи рангинкамон дода шуд, то худо ваъда диҳад, ки дигар ҳеҷ гоҳ ҷаҳонро бо об доварӣ нахоҳад кард. баъд аз он худо бо иброҳим аҳди машъал баст ва ваъда дод, ки замини Канъонро ба ӯ ва насли ӯ ҳамчун мерос медиҳад. ин аҳд бо аҳди хатна мустаҳкам гардид, то хатна нишонаи он бошад, ки худо худои Иброҳим ва насли ӯст. сипас худои Иброҳим ва Исҳоқ ба Яъқуб ва насли ӯ аҳди нардбонро дод ва замин ва наслро ба онҳо кафолат кард. ин ҷараён ба аҳди шариати кӯҳи Сино мерасад, ки дар он худо ба қавми худ фармуд: агар онҳо мувофиқи шариати худо ӯро содиқона парастиш кунанд, худо худои онҳо хоҳад буд. ҳамаи ин аҳдҳо ҳамчун аломат ва ишорати аҳди нав буданд, ки худо ба воситаи пайғамбарон ваъда дод, яъне аҳде ки масеҳ бо хуни худ хоҳад баст. ин ваъда дар ниҳоят дар аҳди хун, ки тавассути Исои Масеҳ барқарор шуд, иҷро гардид. пас аз он худо аҳди пуштибонро дод, яъне ваъдаи фиристодани Рӯҳулқудс. ва ниҳоят ин силсилаи аҳдҳо ба аҳди бозгашти дуюм, яъне аҳди бозомадани Масеҳ мерасад. аз ин рӯ китоби қадим аҳди қадим ва китоби ҷадид аҳди нав номида мешавад. акнун китоби муқаддас ҳаёти касонеро ошкор ва муқоиса мекунад, онҳое ки ба воситаи файзи худо ба худо тааллуқ доранд ва ҳамчун бандагони ӯ зиндагӣ мекунанд, бо онҳое ки ба ҷаҳон тааллуқ дошта дар ҷаҳон худро подшоҳон мешуморанд ва бе файзи худо зиндагӣ мекунанд. қурбонии Қобил ва Ҳобил. якум. Қобил писари нахустини Одаму Ҳаво буд ва ба кишоварзӣ машғул мешуд. Ҳобил бошад писари дуюм буд ва рамабонӣ мекард. онҳо аз падари худ Одам шунида ва медонистанд, ки берун аз боғи Адан роҳи наздик шудан ба худо ва вохӯрӣ бо ӯ қурбонӣ овардан аст. аз ин рӯ ҳарду қурбонӣ оварданд, аммо худо қурбонии Қобилро напазируфт, дар ҳоле ки қурбонии Ҳобилро қабул намуд. худо на танҳо қурбонии Қобилро қабул накард, балки худи Қобилро низ напазируфт, ва на танҳо қурбонии Ҳобилро қабул кард, балки худи Ҳобилро низ қабул намуд. китоби муқаддас мегӯяд: худованд Ҳобил ва ҳадияи ӯро манзур дошт, аммо Қобил ва ҳадияи ӯро манзур надошт. дуюм. китоби муқаддас мефармояд, ки ҳадияе ки ба худо оварда мешавад, бояд нахустзода бошад. ин на барои он аст, ки чизи нахустин худ аз худ беҳтар аст,
балки аз он ҷиҳат ки ин фармони худост. барои овардани қурбонии нахустин инсон бояд рӯҳияи итоат ба фармони худоро дошта бошад ва худое ки қурбониро қабул мекунад бояд дар зиндагии инсон марказ ва аввалият бошад. китоби муқаддас мегӯяд бо имон ҳобил ба худо назар ба қобил қурбонии беҳтаре тақдим намуд. бо он ӯ шаҳодат пайдо кард ки ӯ одил аст, чунон ки худо дар бораи ҳадияҳои ӯ шаҳодат дод. қурбонии имон маҳз ҳамон қурбониест ки онро касе меоварад ки худоро марказ ва аввалияти зиндагии худ қарор додааст. китоби муқаддас мегӯяд аммо бе имон ба назари худо писанд омадан мумкин нест, зеро ҳар ки сӯи худо меояд бояд имон дошта бошад ки ӯ ҳаст ва ба толибони худ мукофот хоҳад дод. бале чунин аст. имон маънои ба худо бовар карданро дорад. он ба ҳастии худо, ба амалҳои ӯ бовар кардан аст ва эътирофу қабул намудани он аст ки ӯ худованд мебошад. инчунин имон итоат кардан ба худо аст. инсон бо сабаби гуноҳ худоро ҳамчун худо эътироф накард ва қабул нанамуд ва худро подшоҳ шуморид. аммо имон он аст ки инсон худоро дубора ба ҷойгоҳи худо мегузорад. худоро ҳамчун худо эътироф ва қабул мекунад. аз нав ба мақоми бандагӣ бармегардад ва бо итоат зиндагӣ мекунад. сеюм, муҳимтар аз худи амали имоне ки онро қурбонӣ меноманд ва ҳатто муҳимтар аз он ки худи қурбонӣ чӣ буд, муносибати имонии шахсе мебошад ки қурбониро меоварад. касе ки мавқеи худро дуруст мешиносад, қурбонии дурустро омода мекунад ва қурбонии дурустро тақдим менамояд. агар он аз ҷойгоҳи дуруст ва бо ҳолати дурусти дил ҳамчун беҳтарин чизе ки дорад оварда шавад, худо онро қабул мекунад. он чизе ки худо меҷӯяд на қурбонии беҳтарин, балки рӯҳи шикаста ва дилест ки фурӯтанд ва тавбакунанда аст, яъне муносибате ки худоро ҳамчун худо эътироф мекунад. интихоби қобил, интихоби ҷаҳон. якум, худо қобил ва қурбонии ӯро қабул накард. аммо сабаби қабул нашудани қурбонӣ на худи вуҷуди қобил, балки ҳолати дил ва муносибати ӯ ҳангоми овардани қурбонӣ буд. агар худи вуҷуди қобил мушкил мебуд, пас худо ба ӯ намегуфт гуноҳ дар сари остона аст, вале ту бар вай ҳукмфармо шав. ҳамчунин худо ба қобиле ки худро идора карда натавонист ва бародараш ҳобилро кушт, дарҳол ҷазои гуноҳ надод, балки аз ӯ пурсид: бародарат ҳобил куҷост? дуюм, дар ниҳоят гунаҳкороне ки ба ҷаҳон тааллуқ доранд, нисбат ба он ки худо кист ва ӯ чӣ мехоҳад, бепарво мебошанд. онҳо худро маркази ҷаҳон қарор медиҳанд ва барои манфиати худ то ҷое мерасанд ки ҳатто бародари худро мекушанд, ҳатто ба куштани фарзанди худ низ даст мезананд. насли қобил, ҳаёти онҳое ки ба дунё тааллуқ доранд. якум, қобил бо тарси ҷазои гуноҳ аз назди худованд дур шуд ва писаре ба дунё оварда ӯро ҳанӯҳ номид. сипас ҳарчанд файзи худоро дарёфта буд, шаҳреро бино кард ва онро ба номи писараш гузошт, на ба номи худо. ин зиндагии худмарказ аст, зиндагие ки бар худ ва бар насли худ мутамарказ шудааст. дуюм, аз насли қобил ва ҳанӯҳ ломак падид меояд. ӯ ду зан гирифт ва аз онҳо фарзандон ёфт. ёбол падари касоне шуд ки ба чорводорӣ машғул буданд ва ин рамзи сарвати дунёст. юбол падари ҳамаи навозандагони рубобу най гардид ва ин рамзи лаззату фароғати дунёст. ва тубалқобил падари касоне шуд ки аз мису оҳан ҳар гуна асбоб месохтанд ва ин рамзи қувват ва ҷанг аст. онҳо зиндагӣ ва тамоми шавқу ҳаваси худро танҳо барои худ сарф мекарданд. сеюм, китоби муқаддас нишон медиҳад ки ҳарчанд зиндагии насли қобил дар ин ҷаҳон муддате бошукӯҳу зебоӣ менамояд, аммо на замони таваллуд ва на замони марги онҳо сабт шудааст.
онҳо мисли алафи саҳроянд, ки барои муддате сабз мешаванд ва баъд аз байн мераванд. онҳо низ мисли туман зуд гузашта мераванд. насли ҳобил ҳаёти онҳое ки ба худо тааллуқ доранд. якум, агар зиндагии насли қобил ки ҳанӯҳ ва ломак намояндагони он буданд дар ин ҷаҳон бо қудрат ва зоҳири пуршукӯҳ маълум шуда бошад, зиндагии насли ҳобил яъне насли шет чунин набуд. китоби муқаддас ҳатто ошкор намекунад ки онҳо бо чӣ кор машғул буданд, аммо китоби муқаддас равшан нишон медиҳад ки онҳо кай таваллуд шуданд ва кай мурданд. бо ин роҳ китоби муқаддас оғози зиндагӣ ва анҷоми онро дар ин ҷаҳон ки инсон танҳо муддате аз он мегузарад ошкор месозад. ҳаёти касоне ки ба худо тааллуқ доранд аз аввал то ба охир аз ҷониби худо мисли гавҳараки чашм ҳифз карда мешаванд. дуюм, аз насли шет низ ҳанӯх пайдо мешавад, аммо ӯ аз ҳанӯхе ки аз насли қобил буд ва бо сохтани шаҳре ба номи худ дар ҷаҳон ҳукмронӣ мекард тамоман фарқ мекунад. ҳанӯхе ки аз насли шет аст, пас аз таваллуди писараш метушалаҳ бо худо ҳамқадам шуда, ҳамчун шахсе ки ба ҷаҳон тааллуқ надорад зиндагӣ кард. ӯ ба воситаи номи писараш метушалаҳ ки маънои ҳалокатро дорад, аз ҷониби худо огоҳӣ гирифт ва ҳар рӯз бо худо ҳамқадам зиндагӣ намуд. китоби муқаддас мегӯяд: ва ҳанӯҳ пеши худо роҳ рафт ва нопайдо шуд, зеро ки худо ӯро гирифт. сеюм, ҳанӯҳ ҳамин тавр даъвати худоро қабул кард ва маҳз дар ҳамон соле ки писараш метушалаҳ вафот кард, ҷаҳон воқеан ба воситаи тӯфон доварӣ шуд. метушалаҳ дар синни 187 солагӣ ломакро ба дунё овард. ломак дар синни 182 солагӣ нӯҳро ба дунё овард. ва тӯфон дар он соле омад ки нӯҳ 600 сола буд. ин ҳамон солест ки метушалаҳ дар синни 969 солагӣ даргузашт. чорум, ҳамчунин дар насли шет низ номи ломак зоҳир мешавад. ӯ фарёд мезанад: агар барои қобил 7 чандон интиқом гирифта шавад, пас барои ломак 77 чандон. ва зиндагии худмарказро пеш мегирад. ӯ ба воситаи писароне ки аз ду зани худ дошт, аз сарват, айшу ишрат ва қудрати ин ҷаҳон баҳра мебарад, аммо ниҳоят мисли туман нопадид мешавад. аммо ломаки насли шет писаре ба дунё овард ва ӯро нӯҳ номид ва гуфт: ин моро тасаллӣ хоҳад дод аз заҳмати мо ва аз кори дастҳои мо дар замине ки худованд ба он лаънат хонд. онҳо дар як ҷаҳон зиндагӣ мекарданд, аммо роҳи зиндагии онҳо комилан фарқ мекард. акнун китоби муқаддас инро ошкор хоҳад кард. якум, китоби муқаддас ҳаёти касонеро ошкор хоҳад кард ки ҳарчанд дар ҷаҳон ношинос ва беарзиш менамоянд, вале танҳо ба ризояти худо такя мекунанд ва бо худо ҳамқадам зиндагӣ менамоянд. касоне ки файзи худоро қабул карда дар ҷаҳон ҳастанд, аммо ба ҷаҳон тааллуқ надоранд. аз ҷаҳон ҷудо шуда ҳамчун қавми ба худо тааллуқ дошта зиндагӣ мекунанд. китоби муқаддас ин ҳаётро ба он сурат ошкор мекунад ки гӯё ҳобил бо сабаби қурбонии писандидааш назди худо аз ҷониби бародари дунявиаш қобил кушта шуда бошад. дуюм, китоби муқаддас ошкор хоҳад кард ки ҳарчанд зиндагии касоне ки дар ҷаҳон аз пайи чизҳои дунё мераванд ва аз он лаззат мебаранд, барои муддате бо шукӯҳу зебоӣ менамояд, аммо худо нишон медиҳад ки ин он зиндагие нест ки ӯ дар ин замин аз қавми худ мехоҳад. сеюм, ва исои масеҳ ҳамчун масеҳ омад ва маҳз дар ҳамон биёбоне ки қавми исроил ноком шуда буданд, бо васвасаҳое рӯбарӯ шуд ки барои хӯрок хуб, назаррабо ва дилпазири донишафзо буданд. ҳамчунин бо васвасаи шайтон ки шаҳвати ҷисм, ҳаваси чашмон ва ғурури зиндагиро пешниҳод мекард,
аммо ӯ ин ҳама озмоишро на бо қувваи инсонӣ, балки танҳо бо каломи ҳаёт мағлуб сохт. акнун китоби муқаддас нишон хоҳад дод, ки чӣ гуна қавме ки бо файзи комил ва роҳнамоии Худо аз Миср, яъне аз ин ҷаҳон наҷот ёфта буданд, ҳангоми ҳаракат ба сӯи замини Канъон, ки Худо онҳоро ба он роҳнамоӣ мекард, пайваста Мисрро фаромӯш карда натавонистанд ва ҳамеша мехостанд ба он баргарданд. ҳар қадар нокифоягӣ ва нотавонии зиндагии онҳо равшантар ошкор гардад, ҳамон қадар ниёзи онҳо ба наҷотдиҳанда бештар намоён мешавад ва Худо симои ин наҷотдиҳандаро як ба як ошкор месозад. ҳикояи муҳаббати Худо нисбат ба қавми худ идома меёбад ва дар ниҳоят ҳикояи Исои Масеҳ, ки тадриҷан ошкор мешавад, пеши рӯи мо кушода мешавад.